Салом алейкум дӯстон. Шумо просто дар комментария нависонед ки iPhone 16 Pro Max хубай ё ки Samsung Galaxy S25 Ultra. мо ду телефонро сравнем мекунем, обзори кӯтоҳ дар ҳамаи видео мешава. Видеоро то охир тамошо мекунем. Телефони Samsung Galaxy S25 Ultra 5 та камера дорад ки основной камераш 200 мегапиксел, дар панелаш 50 плюс 50 ва плюси 12 мегапиксел мешава, яъне 5 камера дорад. Телефони iPhone 16 Pro Max боша камераш 48 мегапиксел мешава телефонора ва хай фронталношона мисол хитон сравнӣ кунем ки телефонро чӣ хел камера мекунад, чӣ хел запис мекунанд. Ва экрани Samsung Galaxy S25 Ultra боша динамик OLED мешава. iPhone 16 Pro Max боша OLED холӣ мешава телефонора. Батарейкаи S25 Ultra 5000 mAh ва батарейкаи iPhone 16 Pro Max боша 4865 mAh мешаванд телефонора. Ва чӣ хел ҷои зарядкаҳои ҳардуш Type-C ва дар панел як та ручка дора S25 Ultra ва 16 Pro Max боша ҳеч недора. Дар дарони комплектация телефон фақат кабелҳои Type-C ба Type-C мешавад ки дига блок, стекло, чихол чизош вообще намешаванд ва як та дига скрипка барои сим-карта бировардан. Ва тест мекунем тарзи камера кардани телефонро ки хитон бинем ки телефонро чӣ хел камера мекунад ва чӣ хел мисол запис мекунам. Бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. Чӣ гапе аст дар боло? О падаркан чиам брат? Мана нигоҳ кунед телефонҳои Samsung S25 Ultra нава как активация кардем ба якара. Хоб. Чанд икс пеш мебарад? 100 икс пеш мебарад. Ахтон бинед даже ҳамун ҳарфҳои дар танаи ҳамун коробка. Дар коробка навишонага хонданаш мумкин аст. Ба чашми худ агар нигоҳ кунӣ намебинӣ ки агар ба камера нигоҳ кунӣ мебинӣ. iPhone 16 Pro Max ҳам боша пашти ҳамин хел пеш мебара. Яъне ин тарзи видеош буд. Бахшиш. Мана 25x пеш мебара. Хитон бинем ки мисол чӣ хел качествени камера мекунад. Дига телефонҳо ҷои таърифш нест. Ва тарзи фронтальная камераша мебинем. Фронтальная камера телефонҳоро бинем ки иниш айниш пашти уқа фарқият надорад. Просто S25 Ultra камтарак эффект мезанад, яъне камтарак сафед мекунад. iPhone боша чиста чӣ хеле ки ҳасти ҳамун хел сурат мегирад. Нархҳои телефонҳо боша Telegram канали Realphone Moskva аст. Метавонед ки ай ҳамаи нарх навош бохабар шавед. Дар памяти 256 512 1 терабайта ҳамаи нарх навош чотка ба цветош омадагиай. Агар ба шумо телефон дар кор шуда боша, рақамҳо дар болои экран метавонед ки бемалол муроҷиат кунед. Доставка ба тамоми областҳои Россия, Тоҷикистон, дарони Москва бошед то пеши метротона доставка хоҳем кард. Боқӣ паноҳи Худо бошед.